Телефони Itel A70 256 гигабайт памят дорад. Оперативкаш бошад 4+8 12. Ранги кадом свеча гирифтаган акамон? Ранги кабудуш. Ранги кабудша заказ кардаган. Ба киҷора ака дастсаф кашо мекунем? Душанбе. ба Тоҷикистон Душанбе дастсаф кашо мекунем. Дар муддати 3-4 рӯза мерасад. Дар рӯзои корӣ ва иҷада падарка аст ва мебинем ки адри падарка чӣ мебирояд. Ака тамошо дошта бошед, якта падарката мегирем, мебинем ки адри падарка чӣ мебирояд. Туишку якта наушники беспроводной буромад ака. Яъне хали наушникҳои беспроводной. Дахират падаркаши чорни 20-25 соат зарядч мебарад ва иҷада бошад. Телефони Redmi 12 гирифтаган аймо. Памяти 4/128. Ранги сиёҳ. Телефон гирифти уже ака? Ой на стекло чхол задагем уже. Акамон ама харидорӣ кардаган клиентои хумон. Ва иҷа бошад якта дига наушник бо харидорӣ кардам ва барои Redmi 12 харидагиш бошад якта падарка аст ака. Ки мегирад? Телефон мегирад. Тамом ака, соҳиби телефон бигир ку. Ва иҷа бошад якта чӣ буромад ака? Машинкаи тример универсални. Хали машинкаи универсални якада падарка буромад. Хали машинкаи универсални.